8 октябри соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Спитамени вилояти Суғд коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти патдори ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Organic Yanро ифтитоҳ намуданд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Organic Yan соли 2018 аз тарафи соҳибкори ватанӣ Давронҷон Ахмедов дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд таъсис дода шуда, самти фаъолияташ ба тоза намудани пахта ва коркарди ниҳоии он нигаронида шудааст. коргоҳи навро дар деҳоти ба номи Турсун Улҷабоев дар доираи нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Спитамен бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар масоҳати 2350 метри мураббаъ бунёд намуданд. дар коргоҳ 2 дастгоҳи риштатайёркунӣ, 32 дастгоҳи бофандагӣ, 12 дастгоҳи дузандагӣ ва дастгоҳҳои матопоракунӣ васлу насб карда шудааст. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Organic Yan дорои корхонаи пахтатозакунӣ низ мебошад ва ашёи хомро аз хоҷагиҳои пахтакори ноҳияи Спитамен ва атрофи он харидорӣ намуда коркард мекунад. маврид ба зикр аст, ки соли 2019 низ аз ҷониби ҷамъияти мазкур бо мақсади коркарди чигит, коргоҳи истеҳсоли равғани растанӣ дар ноҳияи Спитамен ва коргоҳи истеҳсоли риштаи матобофӣ дар ноҳияи Ҷаббор Расулов бунёд ва дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни истиқлоли давлатӣ бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба кор андохта шуд. инак бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти патдор, пахтаи дар корхонаи пахтатозакунии ҷамъият тоза карда шуда дар сатҳи ниҳоӣ коркард мешавад. дар коргоҳ намудҳои гуногуни сачоқ, халат барои калонсолону хурдсолон, либоси кӯдакона ва ҷиҳози хона аз ҷумла болопӯши рахти хоб ва ғайра истеҳсол карда мешавад. истеҳсоли чунин номгӯи маҳсулот дар ҷумҳурӣ бори нахуст ба роҳ монда шуд. иқтидори истеҳсолии коргоҳ дар як сол ба 1500 тонна маҳсулоти тайёри пахтагӣ баробар мебошад. маҳсулоти дар коргоҳ истеҳсол гардида воридот ивазкунанда буда ба содирот нигаронида шудааст. мақсад аз таъсиси коргоҳ саҳм гузоштан дар татбиқи ҳадафи 4-уми миллӣ, саноатикунонии босуръати кишвар ва дар ин замина таъсис додани ҷойҳои нави корӣ мебошад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани коргоҳи истеҳсолии нав дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Organic Yan боз 300 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба иқдомҳои созандаи соҳибкор дар самти зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ва таъмини сокинон бо ҷойи кори доимӣ баҳои баланд дода, ба ӯ изҳори сипосу миннатдорӣ баён доштанд.